салом дӯстон, дар ин видео музика гӯш мекунем ва пул кор мекунем. Ссилка барои скачак кардани барнома дар поёни видео мешавад. ва ҳамин ҷо музикаи дар кори худмон азер мекунем ва мо дар реклама нишон медиҳад. Рекламаро тамошо мекунем, реклама бучид, крестик пайдо мешавад, крестика зер мекунем ва рекламамон маҳкам мешавад, окера зер мекунем. ва тарзи дигари пулкоркунӣ, коробкачаи тарафи дасти роста зер мекунем, смотред мебурояд ва ҳамин смотредро зер мекунем ва реклама пайдо мешавад. Ишда ман хел крестика зер мекунем ва рекламамон маҳкам мешавад. ва баланси мо чӣ хел десе зиёд шудесе. ва ин амада 800 коин, яъне 800 танга додак ва баланси ма бо зиёдтар шид. ва барои пулмона гирифтан аз тарафи дасти чап болода зер мекунем ва неҷа баланси моро нишон дода истад ва метавонем пуломонро дар ҳамин кашлукҳо бигирем. ва дар пайр 35 сент ки кор кардем, метавонем пулмонро бигирем. 10000-ш 1 сент мешавад. дар баланси ма бошад 17260. ва дар инҷа бошад мо опена зер мекунем ва реклама тамошо мекунем, сенда зер мекунем, реклама нишон метавад ва 80 вақте дӯстои мо ҳаминро тамошо мекунанд, агар реферал қатъи ҷойӣ кардагӣ бошем, 80% мо кор мекунем, 20% ва ё кор мекунем. ва ина мо дар реклама нишон дод ва реклама ина тамом шид, крестика зер мекунем, реклама маҳкам шид. ва баъди 24 соат мо метавонем, агар тамошо кардан, мо метавонем пулмонро бигирем. пулмон мегзарад дар шудлон батарияи автоматӣ. ва ҷа реферал не ссилка дорад, нами копи линка зер мекунем, ҳамин ссилкаро дӯстотон дароӣ мекунед ва 20% кор мекунем. ва мо мегзарем ба тарзи дигари пулкоркунӣ. тарзи дигари пулкоркунӣ установка кардани барномаҳо ҳастад ва саволу ҷавобҳо. инҷа ҳамаям ё бозиҳо ҳастанд, медуроем аввалашда ва дар инҷа моро бозиҳоро нишон медиҳад ва нархҳошон 2000 танга. бозиҳоро установка мекунем ва бозӣ мекунем ва 2000 танга кор мекунем барои ҳар як установка кардани бозимон. ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. таври дигари пулкоркунӣ иам бозиҳо ҳастанд ва агар ва ё буд шидан, бо дар дигараш медурем ва инҷаам бозиҳо ҳастанд ва нархҳошон зиёдтаранд ва дар инҷа гуфтагиае ки чӣ кор кардан дар кора. ва мо мегзарем ба тарзи дигари пулкоркунӣ. тарзи дигари пулкоркунӣ бошад, ин саволу ҷавобҳо ҳастанд, медуроем сетаи охир саволро ҷавоб медиҳем ва пул кор мекунем. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.